салом дӯстони азиз, мехоҳам шуморо имрӯз анами пойафзолҳои сифати беҳтарина тавсия кунам. Ино фурӯхта мешаванд дар садовот, не ки шумо дар кадом кунҷи дунёе ки боше доставка ҳастай интихоб кунед. Саҳифаи инстаграм доранд, саҳифаи вконтакте доранд, ватсапшон ҳозир дар ҳаминҷа мемонанд дар экран, шумо метавонед бинависед ва чанд намуд топшора шумо дароӣ кунанд ва шумо интихоб кунед ва чӣ хеле ки гуфтум доставка дорад. барои ҳамин ози вақти моҳи шарифи рамазонай скидка ҳастай. барои ҳамин тез бидрои нами саҳифаи инстаграмишон ё ватсапшон бинависен, ҳатман попшиҳои беҳтарини алосифата заказ кунед. салому алейкум тамошобинони азиз, имрӯз аллакай 14 апрела. ман сарқати бозор омадам, куртаи сафед фармарза гирифтам. маша дака уготка кида бо дилафрузда чи сарафан хулоса куда як пари либос. боз бояд ман бурам гӯшт пушт барои тирма харид кунам, барои чам харид кунам. короче покупка рӯзу шамирӯза. баъд барои дина борон буд, баъд насиб хайбо мебинед дар давоми влог. зелен гирифтам, бо чӣ гирифтам? ай сабзавот, ҳамаи сабзавоти мабзавоти ман гирифтам. чакка мегирам ва дигароша бо ай магазин мегирам. ин амҷа ман фақат мегирам ка ширини ба маза тай навесо. тарафи салатҳо омадам, ин салат мегирам, салатҳои болаззат. эра салатҳои қимат, салатҳои нормальни. салатгирия чӣ гирифтам? 4 мағз гирифтам, 80 сомон дар килош мағзш. тамошобино дуромадам, ёвар айёвар харид кардам. инҷода аксия рафтестабда ва карта ёвар гирифт. хай гирифтам карта ёвар, ай 200 сом зиёд харид мекардай, туда чӣ медодиям? код меомадай телефонода ва шояд ки ту аягон ҳамин призора бибирӣ. короче ма бояд аввал фирма бармалкод дора, баъд короче все судам биром. ана баъд чи бахоноча харид кардам айҷаҳо. короче хулоса ҳай анихтараш точнее омадем заправка газ прикинем. газ шансом шуда 4 сомони 85 дирам газ. тамошобинон нархҳоро бихонам то на чанд чӣ қиматӣ шуда. колбаса салями оригинал покиза як палкаш 77 сомонӣ. кетчуп болгарский махеев, короче кетчуп 15 сом. сири голландский хуҷан 87 сом, на кило 63 сом дада. колбасаи покиза 24 сом. хлеб, короче як донаш 5 сом. хлеби сиёҳ лимаш мода нишон метиҳам. баранки вятский хато мумкин бихонам 10 сом. хай хлеба гуфтам. суши малютки ванильный 13 сом. рамналиёро вибир кадай барои турма. бо баранки 10 сом. сахар рафинат 15 сомон 20 дирам. чай чорный 100 пачка доштай 23 сомон. масло сливочное 14 сомон. батончик лесной орех сникерс ма гирифтам 76. батончик киткат 950. батончик баунти 750. сметанаи саодат 580. сметанаи бо чумчи короче 17 сомону 70 дирам. кефир 15 сомон. ҷурғоти хонагӣ 17 сомон. мороженое семейный праздник 17 сомону 30 дирам. ана баъд бо чи и карта 25 сомон буда. накопительная карта мара додиам. гуфтам ман хурсанд шудам. и карта дӯстони азиз 25 сомонӣ буда. кефир семейный 7 сом. молокои саодат донаш 8 сом дута гирифтем. сель атлантическая 35 сомон. озбои давом дора пусташ. ами қарздор мара девона карда.
وای داد پول نداره فقط بنویسیمش بخشش من ندارم ولی تری میگه با رنگ ما قلن نمیگه که دانی میگه اس قرض کرد چه آدم قرض داره اس می نویسم که خیلی روز سه‌شنبه میگه سه‌شنبه تلفن منو برداره و دیگه روز می نویسم شب خالی وای خیلی میگه که ندارم میگه با قلن خیلی وعده نمیکنه ما آدمو قرض بودم خیلی وعده میدوننده اینا میاد روزا میگذرونن ما نصیب میتم تو خیلی 20 بعد 30 هم خیلی این درش وعدت نمیشه که بعد چندم خیلی مالی قرض را که چی نمیگیم دلشی میخونم دلشی کجاش درستیم این قشما بردگیم برای که باید بنویسم در پایان دلشی کراچی اومدیم سالاد مارکوف по-корейски помидоры برای چی ایرا بریدم تماشا بینو برای که اوسوش دترما باید برام بنویسیم چه ایس پایانش او چند ده помидор 38 سومون رامنالی помидор جا 26 سومون بوده 36 да бозор 15 сум буд помидор короче 38 сум салат морковь по-корейски 12 сум салат фуджру по-корейски 29 сомон 80 дирам рамнали дутуш دیگه حیات داخل فوجو نگی نه همجا در موندگی هم فوجو رو ما در خونش ما در نشون میتیم همون یک توش 14 سومون و 50 دیرم دایوی داد خیلی напиток монстр 12 сум мороженое очам дыта снежинка до 7 дыта пломбир до 7 масло сливочное очам 17 сомон батончик шоколадный ино очаман короче 7 сомон 6 сомон تخمی پورسیون کراچی 12 دانش 20 سومون و 30 دیرم فطیر کوموش 11 سومون اگورچی 13 سومون و پاکت خیاورم با 20 سومون بوده ضربی 10 تا 2 سومون وای دود من 10 تا پاکت خریده بودم خیلی بود خرید و با من شما تو چی گرفته این روز فقط روزی خریده Итого 674 сомони шида 674 сомони ира чой хеша исша бирдим гуфтум то на барои ки усшай чизои бузурга ва медият табаят менази алдараш нашафта исша бурда سوختم روز بر روز نمیافتم تو را میگفتم ات جان تو بودی در کجا هر سو پس مانتم یارم کجایی تو کجا من تنهایم دلم میسوزد به تو در سوزان نمیکندم هر شب چی با یادم نکردی کیف سفوده چی با میکویم بعد ای دست دادن ندیدم در چشمت میرا ندیدم قطره سوختن تو نمیام در سوخته دیدم خاکستر میگفتم بیا هر شب در خوابی من تویی
اوچت میگیرم اونجا خودش اوجه میرم тамошобино аяшам буромадем ман уже рафтам турмая спордам ҳама чира бо тухм гирифтам асал гирифтам нишоло гирифтам яблоко арсикола гирифтам бурдум додум пеши очам рафтам чизои очамам бурдум додум дертар мебиёем гуфтам барои ки як рамазон чиқарито худа кучудакисусу гуфтам хай номпонигарм гирен ва ашан омадем мондам гирифтам распаковка чек намекунам ана просто чек нишон метунтон ҳамаги ашана покупкаш 1783 сомонӣ шид чиай фақат хурданӣ не надеюсь я моҳая ақаллан мебарам макаронош қати гречкош она ки бо пеш ид насиб харид мекунем ҳозир мерем тарафи чи фақат гӯшти моно харида монда ашана харидем ҳам қимат ҳам ва интихоби васеъ набуд асаховат мехарем мерим тамом бо ҳамин тайёрӣ ба чӣ мешавад соат 2 ма ҳар минут нигоҳ мекунам чанд соат мондай то рӯзакушоира 6 соати дига мондагия ба фикрам не 2 5 соати дига тамошобиное ки бисёр мегӯянд ки чӣ ба шумо ай ашан мехарем ашан қиматай ай бозор харем духтаро мо картаи салом қати мехарем фаҳмиде ай ашан мо кредит мехарем ана мо мисол як покупкаи калон мекунем 4 моҳда тақсимаш мекунем картаи салом қати касе душанбеда медонада кредит барои ми айҷак барои ай бозор намешавад ку рави кредит бигирӣ картаи салом қати мешавад ман ава погашения карда будам тамом шуда будаем аваиш омшия қарзош минус шуда буд ки бо плюс шид инам хеле барои мо аяшан бисёр вақт мегирем вигиднайда мисол нами пул мебиёяд 2 саат сомон так мепартоишам масалан ягон ҷо пул омад да картат мегири сразу салом да мепарто ва минус шудан мегира ихе низамет неда хе пул намети ки дилат зана мисол барои ҳамин ман бисёр вақт ашан мехарам айёварам ҳам хеле картаи салом қати мешавад на деражение кида шарафта айёвар тортик ино ҳам ёвар гирифта будам тамошобинои азиз имрӯз мо қати шумо барои ифтор анам хеле чӣ мепазем қорч мегӯянд чӣ мегӯянд грибы ва мехоҳам як саволи шумода ҷавоб диҳам дукасам савол дода ки динада ами шумо як сковородка овқот мекунед чени дукасай чихе ана чи сер мекунед ё ҳавай ҳамаш мераса шумода намераса лаъли да качидум дида буде дина ва подписчикам ҷавоб додиянд ки охи кӯдакошон намехӯранд бовар кунед ҳамун сковородка ку бо зиёдтӣ мекунам она бешӯхӣ барое ки вая намекунам да вай овқота мекунам ино да ягон сосиска ҳайрӯз дига бисёр вақт даже ё фарқ надорад бегаирам хлопья форашонам мешинанам мехӯрам барои мен овқот ма кам мекунам овқот ки мехӯрам ма рамоналӣ маша тамом дига овқот ягон кас дар ҷо намехӯрад мехӯранд сосиска ролтон ёда овқотҳои мада бамазатар метавонам бидам барои чӣ ва инам хеле мирғ ам хеле чизора барои мен салат мехӯранд ана ягон ширинӣ ам хеле чизо овқот кам мехӯранд бисёр овқотҳое ҳастанд ки намехӯранд барои мен обязательно ма ё сосиска мекунамшон ё картошка мекунамшон лекин ман медонам ки бояд супи овқотҳои шӯрбогӣ бисёр хӯранд мисол оли шумо менависед ки кӯдак бояд овқоти шӯрбогӣ хӯра намехӯранд охи ман ҳамин оилаи худмони чанд оиларо медонам ки намехӯранд инами сосиски ролтон ами интересняшон ами до ширакора чанд намудаш фаромарзда не хеле гӯштдор ягон чизе ки дар у сабзавот боша не хеле чиза нағз намебинам ҳозир шурӯъ мекунем ба хӯроки шом як соати дига мондагиай ина салати ман тайёр шуд пиёзушама калон помидор ҳама чиза калон кардам фақат чеснокам айдареза кардам худам мехоҳам ки калон боша пиёзда фақат намак кардамша озинаи заправка медозумша ай ҳамин фақат истифода мебурдам нишон медодум тона пештар ко ай ҳамин қак равған мерезумша ана баъд я мековимша и салат тайёр меша мегзарем баъд бо дига чизое ки заправка ба мазза ана қорчорам қариб
یا خیلی قورچ میکنن خیلی خاک میکنن گریبی گویمه همه فهمن قریب تیار شدستیم و با اینجا 2 سلادستی دیگه شیرینی دیگه باید بیویم از صفحه اینستاگرامی دخترک دخترات در این بازار اهمیت نتین انا خیلی چیز که اینستاگرامم بدروین بینین و صحیفشه هم خیلی ارزونه چیز که 60 сомония калона я дохтарак тайёр мекунам страница инстаграмум мондагиум ва иша саҳифаша метавонед дроин заказ кунед ифторда баъд меренги рулет ма як бор заказ кардам ҳамқа маъқулум шуд бовар кунед қа лаззат буд ирӯз халдингдамон ма ира ба саҳари хиракда холса намиёра оварданозӣ майҷа бояд чикриро тайёрак кунам пуст кунам ана баъд овқотам тайёр шуд барои худмон барои кӯдакҳои на сосиски намедонам дига чой пой мондагие ки як 10 дақиқада ҳамаш тайёр мешавад инама ҳама коро ман успед кардам ана чикри қапуст кардам бисёр чикри намехӯранд одамо салатои нағзмедагии маша ва инаи салати мане ва фунчоза нест чунче хабиарси кула намешавад чака хайдаам об кадаги буд фаромарз нестай қачи мо да ужин худмон анами исфандиёрам ховай значит мо чанд касим 5 кас да ужинем ҳамада бо иштиёи том рекорд гиннеса задам тамошобинам баъд тамошобини одамое ки мегӯянд ин қадр овқот мекунӣ ва ин қа овқота да уҷаш салата да уҷаш салата бо нон дора тоқа овқота намехӯрӣ ки уҷа худаш чени овқот кадаги машинами набори овқоти ман барои ҳами шумо ташвиш накашед мо ҳамамон сер мекунем боз зиёдтӣ мекуна ина инами ҳо барси кадаги мо инами қаша мо гирифтем намқаш истодаем